салом алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, ҳозир ма шумода беҳад ипекои фасон гулои хушрӯра нишон метиҳам. Нигиндор марҳамат бинен чӣ хел фасонакан. Нархи ино 750 сомонаи донада. Касе ки айсета боло мегирад бо арзон мешава. Нигоҳ кунед, тоза ипекои фасонаки хушрӯво. Гулакоша бинед, ҳама новинкай. Тамошобинони азиз, шумо бисёр вақт мепурсед ки агар ягон ҷои аренда, ягон ҷои иҷора боша, мода гап занен. Марҳамат, толори арӯсии Ансора ки воқеъ аст дар поёни корвон, рӯ ба рӯи 7 ахтар. Марҳамат, беҳад хушрӯай, шароитош зурай, ремонти нав дора, баъзаи клиентои хича дора. Марҳамат, иҷора метиҳам бо нархи арзон. Анами рақамош дар рӯи экран ҳастай. Шумо нависен, духтарак шумода мефаҳмона чанд марзонай, беҳад духтари хубай. Арзон карда шумода пешниҳод мекунад. Касе ки мехоҳад салони хича дошта боша, мехоҳад ки мисол толори арӯсӣ дошта боша, метавонед ами рақамода нависед. Пурра мефаҳмонанд тона ки чӣ хел аренда метиҳанд, чанд сумай. Пурра карда бо метавонед ки рафта аз пеш бинен. Точкаша беҳад точкаи хубай ҷош. Марҳамат, мебил пебил ҳама чӣ дора. Шумо ягон чӣ намехарен. Хулас беҳтарин вариант барои ӯ шахсое ки бизнеси худа кушодан мехоҳанд. Бисёр ҳам варианти хубай, аз даст надиҳед духтарако. Ана ин намудшам ҳастай и рангша на духтарако. И кабутакай камакак дар навор сафедча омадистай, лекин кабутаки баландай, хушрӯвай. Ям 750 сомон. Боз як гули хушрӯи дигаша бинед. Инаи ранга бинед чӣ хел хушрӯвай. Ҳамаш ипекои новинка, гулакои фасон бо сангошу набинед чӣ хел хушрӯ задагиай. Мана ҳаст аз анаи намудуш. Инам ҳамин нарх. Гулош дигар. Ипекои оригинал касе ки пурсида бидед, марҳамат, хоҳишмандо, анами оригинало омадагӣ ҳастай. Бо анамихе сангакои заводской. Хушрӯ. Ана иҷада бисёрай интихоб. Ҳозир ҳамаша нишон метиҳам. Инаи ранги ҷинсивиай, свети ҷинсивия хушрӯай пеш. Евростил. Мана дизайнша нигоҳ кунед. Сангои ино ҳамаш заводскоян. Ана ҳаст бо аз анаи гул. Гулам гули хушрӯай. Ипеки мулоимаки хушрӯи фасон. Новинкаҳо. Хоҳишмандо метавонед ки мадан нависен, мо доставка дорем. Ина нигоҳ кунед бо иштига хелай. Диден? Фасон. Хулас ҳамаи ҳамино бори новинкаяй. Инчунин анаи рангошам ҳастай духтаракои азиз. Марҳамат, наминоям ҳамаш 750 сомонаян. Метавонед аз иноям интихоб кунед, аз сабабе ки аз боло светай уқа хушрӯ наомадистай наворда, вале аз наздик беҳаду беҳад фасонакай. Сурат гирен, мада скриншот карда партоен, мада доставкаша шумода фаҳмонам.